чорабинӣ ҷашни садаи аҳли заҳмати ноҳияи ховалинги вилояти хатлон бори дигар бозгӯи он буд, ки ин ҷашн ягона иди милливу суннатӣ дар бахши кишоварзӣ ва кишту кор миёни дигар ҷашнҳои суннатӣ дар давоми сол ҳисобида мешавад. намояндагии ташкилоту муассисаҳои ноҳия ба хусус кишоварзону хоҷагидорон беҳтарин намунаи дастовардҳои худро ба намоиш гузоштанд, ки ҳамагӣ аз заҳмати суботкоронаю талошҳои пайвастаи марди деҳқон башорат медод ва ҷашни садаро як нав натиҷагирӣ аз заҳмати мардуми кишоварз инчунин нақшгузориҳо ба мавсими нави кишт унвон мекарданд. мардуми ноҳияи ховалинг, ки аслан ба боғдорию парвариши ғалладонагиҳо машғуланд, соли гузашта дар майдони 4693 гектар ғалладонагӣ, 452 гектар зироатҳои техникӣ ва дар майдони 269 гектар сабзавоту полезӣ кишт намуда ҳосили дилхоҳ ба даст оварданд, ки намунаи маҳсулоти аз ин бахш ҷамъоварӣ кардаи хоҷагидорон дар чорабинии имрӯза ба маъраз гузошта шуда буд. дар ин баробар, ки дар кӯҳистони ноҳия гулбутаҳои зиёди табобатӣ мавҷуд мебошанд, як гӯшаи намоишгоҳро пешниҳоди гиёҳҳои шифобахш пурра карда буданд. хоҷагии ҷангали ноҳияи ховалинг, ки 107 000 гектар заминро дар ихтиёр дорад, соли гузашта номгӯи зиёди мева ҷамъоварӣ ва аз ин ҳисоб 128 тонна меваи хушк истеҳсол карданд. зимни ҷамъомад масъулини мақомоти иҷроияи ноҳия бо ёдоварӣ аз дастовардҳои аҳли заҳмат зикр доштанд, ки бо истифода аз имконияти мавҷуда ҳосилнокиро имсол беҳбуд мебахшанд, ки намунаи он ба намоиш гузошта шуда буд. ҳамин гуна меҳнати зарбдоронаи кишоварзон дар тараннуми сурудҳои аҳли фарҳанги ноҳияи ховалинг таҷассум карда шуд. ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз ноҳияи ховалинг барои барномаи Навид.